ва номтон дар чорни списка боша. Агар ба ҳамин хотир дар ҳар ҷо бинитона нахалонен баъзе нафар ба мактабҳои Русия дигар қабул карда намешавад. Сафар накунем ба ягон ҷо, чунки ба хотири ана ҳамун хатогиҳо. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Дар мавзӯи нафарҳое ки то 5 феврала дар Федератсияи Русия муҳлатшон додагиянд суҳбат мекунем. Информатсияи навай бо диққат тамошо кунед. Мехоҳам дар ҳаминҷа як чиза қайд карда бигзарам. Америка барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон 66 000 визаи корӣ ё барои мактабхонӣ, донишгоҳхонӣ ҷудо кардагие ва шаҳрвандои тоҷик метавонанд ки худшона бо тариқи номнавис кардан соҳиби ҳамин виза бикунанд. касе ки мехоҳад номнавис шава барои гирифтани виза ё кор кардан дар Амрико, рақамҳое ки дар рӯи экран мебирояд дар WhatsApp-аш бинависонед. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Чиқаде ки чанд қа пеш Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия як информатсияе нашр кард ки 120 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон барои ягон нарушенӣ кардан ё барои ягон қонуншиканӣ кардан номшона дар чорни списка ворид кардагӣ буд. ва ин шаҳрвандое ки номшон дар чорни списка ворид шудагие Федератсияи Русия то 5 феврали соли 2025 муҳлатшон додагиянд ки ана ҳамин мушкилиҳои худшона ҳал кунанд. дар ҳолати ҳал накардани мушкилиҳо тамоми ана ҳамин нафарҳое ки дар чорни списка ҳастанд аллакай баъди 5 феврал депортатсия карданашон сар мешавад. хоб ба ин хотир як гапу хабари дигар ҳозир дар комментарияҳо бисёр ба вуҷуд омадааст ки ҳар нафаре ки мақсад ному фамилияш дар чорни списка биромадагие ба ҷои истиқоматишон дар хонаҳошон дар ҷумҳурии Тоҷикистон повистка равон кардаистанд ки ба шӯъбаҳои милитсия биёянд. бародарои азиз ва гироми қадр, ин ягон ҷои безебӣ надорад. яъне ки шумо дар чорни списка вақте ки ҳастен, шуморо ба шӯъбаи милитсия ба хотире даъват мекунанд ки то камбудиҳои шуморо фаҳмондадиҳӣ кунанд ва шумо аз камбудиҳои худтон огоҳ бошену камбудиҳои худтонро бартараф кунед. ба ҳамин хотир шаҳрвандоне ки дар шаҳри Душанбе махсус зиндагонӣ мекунед айни ҳол ва номтон дар чорни списка боша. агар шумо метавонед ки ба Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе рафта бо шиносномаи худтон муроҷиат кунед ки мисол номи ман дар чорни списка ҳастае гуфта то барои шумо роҳи ҳалша бигӯянд ва шумо аз қаламрави Русия депортатсия нашавед. ҳар нафаре ки аз Россия биромадагие ва обратно вориди Россия мешавад, документоша 100% тахт мекунад, патент регистратсия мекунад, имконият ҳаст ки мисол номаш аз чорни списка нест шавад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва қонуну қоидаро дар ҳар куҷое ки ҳастен хуб риоя кунед ва муҳлате ки додагӣ ҳастанд ин муҳлатам ба назар бигиред ки баъди 5 феврал аллакай кори шумо ҳал кардагӣ набошад ё аз Россия биромадагӣ набошед ё ба МВД ё ки ба Вазорати корҳои дохилӣ мақсад муроҷиат кардагӣ набошед, депортатсия кардан сар мешавад. мушкилиш ана ҳамин қадар мебошад. тамом. акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон барои айнав кардани документҳои худтон сафар кунед, рақамошон мебирояд, айноми мо гап занед, мақсад шуморо бо диди пир ва ба боварӣ худо хоста бошад мебаранд, мегзарем, кортона буд мекунем. Акбаров нависондаед. ассалому алайкум. дуюм марта саволи метиҳам ҷавоб наметиҳед. чорни спискада ҳастам, рафтам паспортни стол, дид ҳуҷҷатома, гуфт ҳамаш наст. баъд ман пурсидам рӯйхати сиёҳ ҳастам, гуфт ки ин хел чиз нест. чӣ маслиҳат метиҳед? тоҷикистон равам омада метонам. ин хел чиз ҳастае, 100% вуҷуд дорад. мо махсус ҳозир дар ҳамин мавзӯъ видео кардем ва ҳамаша фаҳмондем. аз саи дараҷа баъзе нафарое ки бемафкуранд дар ҳамин комментария менависонанд мисол баъзе чизора, хоҳиш мекунам аҳамият натиҳед ва кору бори худтонро ҳал кунед ки баъди 5 феврал аллакай проблема барои худтон мешавад. Гулов нависонда. ман чорни спискада ҳастам. тамоман ҳуҷҷат надорам, 2 сол зиёд шуд. хонаи ман раиси маҳалла омад. нусхаи шиноснома пурсид. хонагиҳо нусхаи шиносномаи тоҷикӣ доданд. дар асл бародар, ман моҳи январда Россияро тарк мекунам, хона мерам. чӣ гап мешида боша бародар? илтимос ҷавоб медодем. пешакӣ аз шумо миннатдор. ҳеҷ гап намешавад вақте ки шумо ба хоҳиши худтон тарки Россия мекунед ва бо айсари нав ки рафтанӣ шиден, ҳамин ҳуҷҷат надоштагӣ вақтое ки буден, айсари нав меден, ҳуҷҷат мекунед, патент мекунед, регистратсия мекунед, тамом. ай ҳамин сабабо дар чорни списка ном мебирояд. тамом бародар. бобоҷонов нависондаед. ассалому алайкум ака.
трудовой договор доштум, гум кардумш. Ягон зарар дора, илтимос ҷавоб диҳакам. Трудовой договора ки уведомлит карда бошед дар база дани ҳастаи мақсад мушкилӣ намешавад. Як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум. Агар дар шаҳри Санкт-Петербург хонда бошӣ, дар Тоҷикистон 1 сол хизмат мекунӣ ё 2 сол. Нафарҳое ки маълумоти олӣ дорен, мисол донишгоҳ хондагиен, 1 сол хизмат мекунед. Ҳамун нависондаи: шумо чӣ хел юристен, ки тарзи дар главни менависед, ҳамаро талхакаф мекунед. илтимос мекунам, ман махсус шуморо дар назар надорам, ғайр аз шумо баъзе худозадаҳои ҳастае ки дар ҳамин мавзӯъ медорам претензия мекунанд. охир шумо савод надошта бошен, баъзе нафар ақли пук дошта бошен, ин проблемаи ман нестае мебахшед. Ман дар аввали видеом чизе ки гап мезанам, ҳамонро мегирам, номи видео мемонам. ба ҳамин хотир дар ҳар ҷо бинитона нахалонед баъзе нафар, ҳамун гапҳое ки менависонед, даже мардум намебинадшон. Мақсад удалид мешаванд аз комментария. Вақти худтонро нагиред, комментария нанависонед. У гапҳои шумо ягон чӣ мақсад моро шастмона намегардонад ки мо дигар видео накунем. камтар одоб ба ёд бигиред. баъзе нафарат хита ҳурмат ки моро тамошо накунед. ман безорам аям хеле одаме ки медора гапи зиёдӣ менависонад, дар кор нест мадам хеле аудитория. тамошо накунед хубош. инҷа ҳастаи нафарое ки медоранд моро тамошо мекунанд ва як чизи зарурия худшон мақсад мегиранд аз мо ба худшона. илтимосон мекунем як бори дигар вақти худтонро сарф накунед. исмоилҷон нависонда: ака илтимос ҷавоб дед. ман паспорти сурх дорам. метавонам рафта ба мошин Тоҷикистон, учода намондам, загран надорам. загран паспорти российский надошта бошем, бародари азиз, шумо аз Федератсияи Русия аввалан ки баромада наметавонед. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака. як савол дорам. агар охирои моҳи январ 31 число масалан ба ватан равам, чӣ мешавад? номам дар рӯйхати сиёҳ ҳаст. илтимос ҷавоб гардонед. ҳеҷ чӣ намешавад. обратно ки рафти документота соз мекунед, қонунӣ кор мекунед. маҳмуд нависонда: бародар тенҷаи Москва, чӣ мардума алахон мекунед? дидесем чӣ ки тенҷаи, дидесем гапи хабарора. мо дар ҳамун чизе ки публична информатсия дар ҳамун бора гап задесем. аз шаби ховмон ягон барнома накардесем, ҳавои гап занем. муроҷон нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. 3-4 штраф дошта бошӣ, споридагишон бошӣ. граница бира ягон гап мешавад, ҷавоб дед. агар споридагишон бошед, сари вақт дар муҳлаташ не ягон гап намешавад. вақте ки намеспоред сари вақт дар муҳлат, зиёда аз 3 таки шавад, автоматически метавонад ки шуморо депортатсия кунанд. запрет на въезд мекунанд. яъне ки як нафари дигар нависонда: салом, кӯдаконе ки гражданин дорам, водам дахл дора, ҳамина ҷавоб медодем. кӯдакое ки гражданствои Россияро доранд, мисол барои мактабҳо бигем, агар думаи давлатӣ шаҳрвандои хориҷӣ, касое ки бешаҳрванданд, мисол паспорти российский надоранд, бешаҳрвандиянд, ҳамвора дар назар дошта гуфт ки ҳар нафар фарзандаш ки забони русиро надонад, ба мактабҳои Русия дигар қабул карда намешавад ва ин чиз аз моҳи апрел аллакай қувваи қонунии худша пайдо мекунад. фирдавс нависонда: салом акаи Сормон, паспортум варақош даридай, ҳамира чӣ хел кунем? алиш мешида бошад. бале, метавонед алишаш бикунед ва ба ӯ варақи даридагӣ аз ман ба шумо тавсия ки сафар накунед ба ягон ҷо, чунки ба хотири ана ҳамун хатогиҳо шуморо аз рейсҳо метавонанд ки бигардонанд. тамошобинони азиз ва гиромихадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад.